Салом дӯстони азиз, субҳи ҳамаи шумо ба шодию хурсандӣ бошад. Хуш омадед ба канали ман. Имрӯз влога аз ҳамин саҳар сар кардам, духтаро. Ҳозир мо хестим, бачаҳои мактаба тайёр кардам. Камтар хостам якум хоная уборка кунам, бозиҳои Усмона. Намедонам, бачаҳои шумоҳоям ҳамин хелми, фақат ҳамин бозиша як номаш чизеш ба контейнер ба амша ғундошта мемонем. Лекин ҳаминҳо ки бозӣ намекунаду мехе мебиёд, контейнера холӣ мекунад, мехе бозиҳоша тит када бо рафта мультик тамошо кара мешинад. Агар ин бозиҳош контейнеранда бошад, хотираш ҷамъ не. Намедонам, вай ба ё ҳамихе намефорад, ҳамихе бозиҳоша номаш чизе мекунад, тит мекунад. Ҳозир камтар ҳамҷе меғундорим. Моям унго моя кадагӣ. Имрӯз хони бувамба мерем. Ҳозир бачаҳои мактабба мепартоем. Баъд дадош моя хони бувамба гирон меранд. Имрӯз то обеда унҷо мешинем. Баъди обед Усмона прививкава гирон мерам поликлиникава. Аз он ҷо мебароем. Худо хоҳад, иншоалло, посилкаи Эвена получать мекунам. Ана дугонаҳои азиз, мо аз хони бувам буромадем, камтар шиштем, соати 8 саҳар омада будем, ҳозир соат қариб 1 шудааст. Усмона имрӯз бояд прививкава гирон равам. Боз камтар ба вақттар буромадем, хостам пиёда гирон равам, лекин берин офтобак бошадам, лекин шамоли хунук. Аз ин подъезд буромадем ки автобус омад, бо автобус бошиштем, духтаро. Ҳозир 2 остановка мерем, поликлиникава мерасем. Следующая остановка улица Молодцова, дом 17. Ана духтаро, мо поликлиникава омадем. Ҳозир педиатр ба медароем якум, баъд сони Усмона прививкава медарорем. Усман, как настроение? Лайк? Лайк, Анна, после прививка. Лайки? У тебя как настроение? Лайки. Лайки? Молодец. Ана, духтаро, мо ҳозир инҷа номаш чизе кардем. Прививка када буромдем. Имрӯз прививки мамто гирифтем. Рӯзи душанбе ва проверкава гирон мебиён. Боз рӯзи номаш чизева, сешанбева номаш чизея Абдураҳмонам номаш чизева логопед ба записаться кардаки будам. Рӯзи сешанбе мебием бо Усмона. Мо прививкаш ба камтар дер монда будем, вай маҳ ман гирон омадагӣ набудам. Рӯзи сешанбева бо номаш чи мекунем, прививка мегирем. Ҳозир Усмон кити қити рафта, акун посилкае мегирем ва хона медароем. Имрӯз ба якбор ба фикрам кӯчава буромадагиҳо мо бас вақтовая, акун дига хона мегузанем. Ана духтарои азиз, ҳозир ман шумо нишон медиҳам, духтарое ки пурсиданд ки чӣ хел када пастамак получать мекунем гуфта. Ман ба номаш телефон бам инҷо код омадагӣ, ман ҳозир ҳамин кода мегирам. Вақте ки шумоям код мездагӣ бошед, агар аккуратно, внимательно кунедон, хато нашавад. Агар 3 маротиба гиред, агар ин код заблокировать мешавад, шумо бо 3-4 рӯз ждать карданатон дар кор. Посилкаи барои ҳамин ҳозир мегирем. Получить заказ. Дальше номере ки ман барои шумо отправить карагӣ, намуна мегиритон шумо. Ман инҷо ҳозир ини худама мегирам. 19 17 27 27 457. Ана баъди гуфтам, баъд мана инҷанда вперёд. Ана Стрелка нишон метиҳад. Терфи, значит, боло кушода мешавад. Открыть ящик. Вот. Ин якум коробка, духтаро. Анахе. Ана. Держи, Усмон, этот. Держи. Вот, ящика мепӯшитон. Ахе, оценка. Например, отлично. Бо ман ҳозир закази дуюмама мегирам. Бо асари нам ҳамихе получать мекунем. Уже номер дигар мешавад. Инҷа ини ман 37 85 85 98 98 570 570. Ана бо дальше вперед. Ана стрелка бо ҳамин тарафа нишон дод. Открыть ящик. Ана мехе ягон ҷои қиҳимдиш нест, духтаро. Осоне. Фақат ҳамин вақти номера гифтосагинда хато нагиред. Се маротиба мумкин агар хато гирифтан, баъди сеюм маротиба заблокировать мешавад. Товар гашта мебаровад, бо шумо коди нава ждат кардантон дар кор. Инба бо 3-4 рӯзи дигар мегузарад. Рафтем, духтаро, ҳозир хона мерим, баъд мекушоем. Ана, дугонаҳои азиз, мо хона омада расидем. Усмона коляска ва хобаш бурд. Ҳозир хона тинҷ будагинда посилкае мекушоем, духтаро. Ин посилка ини ду одам, закази ду одам аст. Якташа номаш чизева фирсондан дар кор, Санкт-Петербург ба подписчица заказ караги. Бо ин якташ ҳамин даруни Москванда. Ҳозир инҷанда ман намедонам кадомишанда ини бори кадомиш аст. Барои ҳамин ман ина мекушом. Бо номаш чизе када, ким чизее заказ караги бошад, бо ҳамона гашта коробкава андохта, упаковка када. Ҳозир почтаи Россия ки буда мефисонам. Иншоалло то Санкт-Петербурга 3-4 рӯз ба дуришгати мерад, духтаро. Раҳматҳои калон ки шумо видеоҳои мара, канали мана дастгирӣ кардосед, видеоҳои мара мебинед. Аз ҳамаи шумо ман бениҳоят миннатдор ҳастам, духтаро. Как ҳар вақта инҷа чек. Чек. Инҷа аромат Today. Бениҳоят нағз, духтаро. Ин манам худам кор мефармом. Нашуд духи гуфт, ман фақат мегӯям, гуфта фаромӯш мекунам, духтаро. Моли одамо может кор фармудагӣ не ҳамин вай продуктҳои духиҳои Эвена. Эвенанда бо майдача пробникош ҳаст. Ваямхе 50 рубл, 100 рубл ё 250 рубл мистад. Агар шумо ва интерес набошад, агар якум ҳамон майдаш гифта попробовать кунитон, агар маъқул бошад, агар сони манхе номаш чизе флакони калонаша барои худтон заказ мекунед. Инҷа Today 30 миллиграмм ин майдаш. Боз инҷанда лосон для тела, для сухой кожи. Инҳо ҳозир ҳамаш аксияанда, духтаро. Чӣ хеле ки ман шумова ҳамаша видео када барофтагӣ будам. Ана ин буд коробки якумаш. Ва ҳозир инҷа коробки дуюма мекушоем, духтаро. Дар камерая наздик кунам ки хушрӯ дида шавад. Боз инҷанда чек барои ман. Боз инҷанда каталогои навондагӣ. Ана ин тональный крем, духтаро. Инам номаш чизе заказ мондагӣ. Инҳо ҳамаш аксиянда буд. Ана бихел. Крем тональный. Боз ман инҷанда смягчающий мицеллярный гель для умывания, духтаро. Ин барои рӯя шуштан. Анамихе рӯи одамо бениҳоят нағз мекунад. Витамин С. Витамин С кати. Боз ман инҷанда крем ин для чёрный точка духтаро, ман ин пешои бинива чёрный точка мешавад. Ин барои доғҳои рӯй ва пешое ки бинива сиёсиёҳ мешавад точка, ин барои тоза кардани анамонҷо. Боз инҷанда, ой, какие красивые детский гель для душ, духтаро, просто ё запах ба гуфтан ки ман номаш шуҳо расонда наметонам. Детский бениҳоят сладкий, ин нағз барои кӯдакои худ ҳатман попробовать кунед. Дисней мультики бениҳоят нағз. Инам Санкт-Петербург ба мерад, як подписчица заказ кардаги, ба фикрам номаш чи духтарчашон ҳаст ки ҳаст, ин хелаша заказ кардаги. Ин масло барои мӯй духтаро, чӣ хеле ки ман дар видеоҳои гузашта нишон додагӣ будам, ин ҳам ҳамин хел масло барои мӯй духтаро. Ан инҷа боз крем для лицо, масло авокадо для сухой кожа. Рӯйҳое ки хушк бошад, агар бисёртар дар ҳамин зимистон рӯй хушк мешавад, аз ҳамин крем истифода баред духтарон, ана барои рӯйҳои хушк ин. Духтаро, инҷа манахе духи ҳаст, ин женский. Баъд инҷа каталог. Чёрный карандаш, қалами сиёҳ, ин барои чашм, барои қош, двойной. Ана ин боз каталоги моҳи март духтаро. Ана ин буд имрӯза заказҳои мо. Анамин чизҳо буд. Ҳозир боз ман ин коробки майдашба ман закази номаш чизая Санкт-Петербург ба подписчица заказ кардагоша, боз инҷа мемона, отправить мекунем почти Россия кати. Каталогоя метиям. Каталог. Ман ин номаш чизе против чёрной точка, мицеллярный гель для умывания, детский гель для душа, масло для волос, духи Today, черный карандаш, мужской аромат подарка. Боз духтаро, ман ин креме ки барои после таваллуд кардан, после ҳомиладорӣ ки барои рӯи доғ зер мекунад, ва ё хоҳиш кардам ки ҳамин агар даркор набошад тиян, ман ба ин даркор нест, чунки ман ина кор фармудагӣ, ин ҳамин хел истодагӣ буд, барои ман даркор не, ман инам ваёва дода мефисонам. Ана инам мемонем. Баъд инҷанда каталога мемонем духтаро. Ана духтаро, ман инҷа упаковка карда шудам. Ҳозир ина почтаво буда метиҳам. Почта ҳамин ҳам поини доми монда, дуранда не. Ҳозир мефурому мепартом. Дугонаҳои азиз, имрӯз мана выходной манам почти тамом шуд. Чӣ хеле ки дидед, имрӯз аз ҳама рӯзи беҳтарин буд. Якум хестам, бачаҳои мактабо кусел карда пеши бобам барафтам. Одам чӣ хел ки пеши бобаш барафта биёд, нағз савук гап занон кара шиштем. Баъд поликлиникаю рафта посилкаҳое гирифтем. Ҳозир ман инҷанда тайёр каросиям ужин ба ишаб макарон. Бо салати сезир тайёр каросиям. Барои салати сезир ҳозир якум грин тайёр мекунам. Баъд оҳиста оҳиста бо давомша тайёр мекунам. Ман иҷанда макарони ва нихе вермишини майда буд. Ман ина пеш аз номаш чизе каран, алхот ба андохтан, якум сковородка ва таф метиҳам. Барои агар банихе номаш чи сурх шавад, агар барои дег ба андохтагимда атала намезанад. Агар ҳам худаша кунед, агар ин бениҳоят маҳин, тунук, агар як-ду маротиба ковид, агар ё то ҷӯшта наша, номаш чизе мешавад, як диргишба мечаспад. Барои ҳамин ман якум сковородка ва ё ки духовка ва номаш чизе карам, хеле сурх карда мегирам.